ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Ойшаи Саттор. оғози сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд. Дар ҷараёни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз вохӯрии сеҷонибаи сарони давлатҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон иштирок намуда бо вазъи зиндагии мардум ва рафти корҳои ободонию созандагӣ шинос мешаванд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз вохӯрии сеҷонибаи сарони давлатҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатори иншооти муҳим ва мулоқоту суҳбат бо сокинон ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд, дигар шахсони расмӣ ва гурӯҳи ҷавонон бо самимияти беандоза ва рӯҳияи болида истиқбол гирифтанд. ассалому алайкум. меҳру муҳаббати самимонаи мо ба шумо, фарзона фарзанди замон. ассалом. садри азизи мардуми ободкор, пешвои раҳнамову дар қират овозадор. марҳабо бар Суғд марзи сабзу зиннат офарин, сарвари маҳбуби мо, арзандаи сад ифтихор. марҳабо бар сарзамини бӯи гулҳои баҳор, пешвои сарбаланди тоҷикони тоҷдор. хуш омадед ба Суғди Бостон. наврӯзатон муборак, пешвои муаззами миллат. خوش آمدید پیشوا بر سوقی باستانی، بر بوستانی خورم، بر گلشنی جوانی. نور شد گلستان کشور بهیش گردید، نوروز جشن ملت آرامی شد جهانی. خوشتنی شد آهنگم، خوشنوا سرودی ماست، جنت همه بینی شیوه درودی ماست. بس که دور استقلال عهد بهترین باشد، دولت جوانی در هستی وجودی ماست. شادمان گوی ما خوش آمدید پیشوا، شادمان گوی ما خوش آمدید پیشوا. شادی خود و کلام بهر خودمی پیشوا، وقت و خوشبختی و هر یک نسل انسان آمده. بر سوقی باستانی، بر بوستانی خورم،
داستانی خوش آمدید پیشوا بیست март президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Овчи Қалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба хотири сарсабзӣ ва фаровонҳосилӣ дар боғи интенсивии филиали Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинонида мардуми ноҳия ва олимону кормандони соҳаи кишоварзиро ба вусъат бахшидани амалҳои сабзу хуррамгардонӣ ҳидоят намуданд. Гузориши хабарнигорони мо. сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз деҳоти Овучи Қалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оғоз гардид. дар деҳоти Овучи Қалъача сарвари давлат ба хотири сарсабзӣ ва фаровонҳосилӣ дар боғи интенсивии филиали Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинонида мардуми ноҳия ва олимону кормандони соҳаи кишоварзиро ба вусъат бахшидани амалҳои сабзу хуррамгардонӣ ҳидоят намуданд. боғи интенсивӣ дар маҷмӯъ 20 гектарро ташкил дода асосан дар ҷои боғоти кӯҳнаи Зардолу ки бо гузашти бештар аз 30 сол аз самар боз монда буд бунёд карда шуд. аз ин нишондиҳанда 10 гектарро боғи себу гелос, 10 гектари дигарро боғи шафтолу ташкил медиҳад. дар боғи нав бо мақсади таъмини сабзиши ниҳоли дарахтон обмонии қатрагӣ ба роҳ монда шудааст. зимни суҳбат бо олимону хоҷагидорон ва дигар кормандони соҳаи кишоварзӣ таъкид гардид ки ҳангоми бунёди боғот ба дурустии интихоби мавзеъ барои парвариши ниҳол ва зиёд намудани масоҳати боғоти ҳосилаш ба содирот нигаронида шуда таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шавад. طبق معلومات فیلیال دارای 564 گکتار زمین کشاورزی بوده، نزدیک 400 گکتار باغ و زیاده از 80 گکتار تاکزار محصول کاری چندین ساله عالمان این مؤسسه علمی می باشد. عالمان و کارمندان فیلیال انستیتوتی باغ و تاکپروری و سبزواتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت سال 2014 نیز در مساحت 4 گکتار باغ اینتنسیوی بنیاد کرده بودند. باقی مانده باغ و تاکزاری عنعنوی بوده، جهتی در استحصال تطبیق نمودن دستاوردهای علمی و تجربه پیشقدم نتیجه‌ها نظر رسند. بنا به تاکید عالمان باغ‌های اینتنسیوی نظر به باغ‌های عنعنوی از لحاظ اقتصادی بیشتر منفعت آور بوده، در مملکت سال‌هاست که تجربه شده است و در ظرف 3-4 سال به حاصل می‌درآیند. نیال‌های اگر سه بگیریم اگر با ریجه طرحی شناندنی 5 به 2 یعنی 5 بین قطار 2 متر بین نیال‌ها شناخته شده است و در اینجا تا به وای رسیدن همین درختان بین قطار زمینی آن سمنوک استفاده بوده می‌شود و در آنجا کشتی زراعت‌های اکساله البته گذرانده می‌شود. اینچنین باز درختان میوه‌دهنده گیلاس شافتالو عصبی در آینده با نمودی ان کاسه شکل خبر شکل دادن با ریجه 5 به 4 شناخته شده است که این هم باشد در یک هکتار 500 بیخ نیال را تشکیل می‌دهد. این باغ‌های اینتنسیوی خیلی که به همگان معلوم در دوام 2-3 سال علاقه به حاصل می‌دارد. باغ‌های عنعنوی باشند در دوام 6-7 سال به پورگی حاصل می‌دارند. در دوام 2-3 سالی که این به حاصل می‌دارد تا اون دوره‌ای که باغ‌های عنعنوی به حاصل می‌دارد این علاقه خراجات خود را روپوش کرده می‌تواند. زمینی بین قطاری باغات نیز ثمرانок و قلانه استفاده می‌گردد، یعنی تا دوره کلان شدن نهال درختان در بین قطاری آن زراعت گوناگون کشاورزی کشت و پرورش کرده می‌شود. در سال اول عالمان فیلیال انستیتوتی باغ و تاکپروری و سبزواتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت در بین قطاری باغات نوی اینتنسیوی در مساحت 6 گکتار پیاز، 4 گکتار سبزی و زیر پلیونکا 2 گکتار پولیزی از جمله تربوز کشت نمودند. همزمان در مساحت خرد برای تجربه پیاز انظور پرورش کرده می شود. برای گرفتن تخمی سبزی و پمیدور سرحاصل نیز در قطعه‌های علاهیده این دو نوع زراعت کشت کرده شده است. از دوره کشت تا جمع‌آوری حاصل خصوصیت‌های زراعت پرره آموخته می شود. بین قطار همین باغ‌ها رو ما ثمرناک استفاده برده می‌توانیم، یعنی کشتی زراعت‌های پولیزی و سبزیجات رو تا به انجام رساندن دوره همین نشون‌نمای همین درخت‌های میوه‌دهنده ما یعنی 20-25 سال باشد ما همین 20-25 سال همین ثمرناک بین قطارش استفاده برده می‌توانیم.
олимони филиал дар самтҳои афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла боғдорию токпарварӣ, сабзаводкорӣ ва парвариши картошка фаъолияти илмию таҳқиқотиро тақвият мебахшанд. иттилоъ дода шуд ки то ин муддат филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти Суғд барои офаридани 8 навъи зардолу, 1 навъи сабзӣ ва 1 навъи ангур соҳиби 12 шаҳодатномаи муаллифӣ шудааст. ҳамзамон 2 навъи зардолу, 3 навъи ангур, 2 навъи пиёзи анзур ва 1 навъи пиёз ки аз ҷониби олимони филиал офарида шудааст мавриди омӯзиш қарор дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо зарфиятҳои аграрии ин мавзеъ ташаббуси масъулони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистонро оид ба барқарорсозии боғҳои кӯҳна муҳиму саривақтӣ маънӣ дод карданд. мавриди зикр аст ки ҳамасола дар вилояти Суғд дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғу токзори нав бунёд ва бо иҷрои саривақтии тадбирҳои агротехникӣ ҳаҷми истеҳсоли мева зиёд карда мешавад. масоҳати боғот дар ҳама бахшҳои хоҷагидории вилоят зиёда аз 70 000 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин нишондиҳанда наздики 60 000 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. таваҷҷӯҳи хоҷагидорони вилоят барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ зиёд аст. дар вилояти Суғд аз масоҳати умумии боғҳои бунёдшуда қариб 1000 гектарро боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ташкил медиҳад. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Боғистони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи таҳсилоти томактабии Баҳорро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои кӯдакистони Баҳор барои таълиму тарбияи 200 нафар пешбинӣ гардида аз ҷониби Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон сохта ва истифода дода шуд. кӯдакистони Баҳор дар маҳаллаи Боғистони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нахустин муассисаи томактабӣ маҳсуб меёбад. зимни шиносоӣ маълум гардид ки дар муассисаи таҳсилоти томактабии Баҳор дар 6 гурӯҳ имконияти мусоид барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё буда барои бозиву фароғат низ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. дар муассисаи томактабӣ тариқи озмун 30 нафар мураббия ва парастори бо таҷрибаи соҳибмаълумот ҷалб карда шуда таҳсил бо забони русӣ ва тоҷикӣ сурат мегирад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароиту имконоти мавҷудаи кӯдакистон барои дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия намудани насли ояндасози кишвар дар беҳтар сохтани сатҳу сифати таълиму тарбия дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ инкишофи зеҳнии кӯдакон забондонӣ ва дигар донишу малакаҳо ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 29 март пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи истеҳсоли қубуру профилҳои металлии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғд металлро мавриди истифода қарор доданд. корхона бо саҳми соҳибкорони тоҷику узбек Муллоҷон Мансуров ва Фарух Фахриддинов бунёд карда шудааст. таъсиси корхонаи металлургии Суғд металл самараи таҳкими ҳамкории иқтисодию тиҷоратии Тоҷикистону Узбекистон мебошад ки бо иродаи сарони ду кишвар дар асоси созишномаҳои байни давлатӣ густариш меёбад. ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаи коркарди металл дар масоҳати 65 гектар таъсис дода шуда дастгоҳу таҷҳизоти муосири стандартҳои ҷаҳонӣ вориду насб гардидааст. дар корхона бо истифода аз таҷҳизоти муосири технологӣ аз рӯи ҳаҷми ва андоза 50 намуди қубур ва профилҳои металлии мутобиқ ба сифати стандарт истеҳсол карда мешаванд. муассисону соҳибкорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғд металл нақша доранд ки шумораи коргаронро то ба 300 нафар расонанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷараёни истеҳсоли маҳсулот аз наздик шинос шуда иқдоми соҳибкорони ватанию хориҷӣ ва мутахассисони ширкати Суғд металлро дар таъсиси ин корхонаи муосир саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва истиқболи арзанда аз ҷашни фархондаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шоиста арзёбӣ намуданд. шарҳи мавзӯи дигар вусъати корҳои ободонӣ амалинамоии нақшаҳои рушд дар заминаи низоми муосири созандагӣ ва татбиқи ҳадафҳои самаровар ба истиқболи арзанда аз ҷашни муқаддасу миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бунёду азнавсозӣ ва таъмири бинову иншооти таъиноти гуногун бо саҳми мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорони ватанӣ идома дорад. дар пайи тадбирҳои созанда симои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба таври шинохтанашаванда тағйир ёфта дастовардҳо дар ин самт арзанда арзёбӣ мегарданд. шарҳи Аҳлиддин Нурулло.
дар идомаи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ин албат барои фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагии сокинон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои ободонию созандагӣ бо маром идома дорад. аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар доираи иҷрои дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаҳои мукаммали раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёдкориҳо вусъат ёфта бо бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти мазкур шаҳри Душанбе симои навро ба худ гирифта инфрасохтори кору хизматрасонӣ мукаммал гардонида мешаванд. бояд гуфт ки барои муҳайёсозии имкони беҳтар бо дастгирии давлату ҳукумат ва соҳибкорону шахсони саховатпеша дар саросари кишвар тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни фархундаи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ идома дорад. ташаббусҳои ҳамешагии соҳибкорону ҷавонмардони ба номус имкон медиҳад ки дар кӯтоҳтарин муҳлат ҷумҳурии Тоҷикистон ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. ҳамаи ин пешравиҳо дар Тоҷикистони биишросо собитгари он аст ки соҳибкорону ҷавонмардони ба номуси ватандӯст ва дар маҷмӯъ сокинони мамлакат дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ қарор дода бо пуштибонӣ аз ин сиёсати неку ояндадор тадбирҳои ободонию бунёдкориро дар мамлакат вусъат медиҳанд. идомаи ахбор. кишоварзони ноҳияи Муминобод ҷиҳати иҷрои нақшаи дурнамо бо истифода аз шароиту имконияти мавҷуда заминҳои корамро самаранок истифода мебаранд. 27 март дар ноҳияи мазкур бориши барф ба амал омад. кишоварзон гарчанде усули яхобмониро ҳамчун омили муҳим барои хуб нашъунамо кардани дарахтони мевадиҳанда мақсаднок истифода карданд, вале сардиҳои ногаҳонии фасли баҳор ва якбора иваз шудани вазъи ҳаво онҳоро нигарон кардааст. маълумоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар натиҷаи бориши барфи давоми шабонарӯзи гузашта ба амал омада дар минтақаҳои кӯҳии мамлакат махсусан вилояти Хатлон вазъи ҳаво низ дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳо нисбатан сард гардидааст. ба андешаи мутахассисон сардиҳои ногаҳонӣ ки дар айёми бедоршавии табиат ба вуҷуд омадааст таъсири манфӣ доштани он ба боғҳои мевадиҳанда ва дигар зироатҳои соҳаи кишоварзӣ аз эҳтимол дур нест. дар ноҳияи Муминободи вилояти Хатлон давоми ду шабонарӯзи охир бориши барф ба амал омад ки баландии он дар доманакӯҳҳо то 20 сантиметр арзёбӣ мешавад. дараҷаи сардии вазъи ҳаво шабонарӯзи гузашта зери сифр ба қайд гирифта шудааст. мутахассисон барои пешгирӣ аз бармаҳал бедоршавии дарахтони мевадиҳанда ва эмин мондани онҳо аз чунин сардиҳои ногаҳонӣ истифодаи усули яхобмониро дар фасли зимистон натиҷабахш дониста иҷрои онро барои кишоварзону сокинони маҳаллӣ тавсия медиҳанд. тибқи маълумот ҳоло дар ноҳияи Муминобод масоҳати умумии боғҳои мевадиҳанда 2739 гектар буда дар мавсими ниҳолшинонии соли ҷорӣ дар майдони 23 гектар боғи нав бунёд карда шудааст. аз маҷмӯи боғҳои мевадиҳанда 450 гектари орами обӣ ҳастанд ки дар мавсими зимистон пурра яхобмонӣ гардидаанд. тибқи мушоҳидаҳо дар боғҳои яхобмонишуда раванди гулкунии дарахтон ки ҳоло фаро нарасидааст метавон гуфт ки аз хатари сардзанӣ эмин мондаанд. айни ҳол дар баъзе аз мавзеъҳои ноҳия дарахтони донакдор аз қабили гелос, олу, бодом, олуча ва зардолу ки гул кардаанд кишоварзон аз эҳтимоли сард задани ин ниҳолон нигарон ҳастанд. соли равон дар ноҳия нақшаи дурнамои кишти ғалла 8529 гектарро ташкил медиҳад ки 100% иҷро гардида нашъунамои хуб дорад. нақшаи дурнамои кишту парвариши маҳсулоти сабзавотӣ 330 гектар буда то кунун 20 гектар иҷро шудааст. то имрӯз кишти юнучқа дар майдони 4 гектар, пиёз 15 гектар, картошка 60 гектар иҷро гардида раванди кишт идома дорад. дар қисмати дуввуми рӯз аллакай дараҷаи гармӣ зиёд шуда дар маркази ноҳия ва дигар мавзеъҳои аҳолинишину заминҳои корам барф об шуда нишоне аз худ боқӣ намондааст. хоҷагидорони ноҳия дар натиҷаи дастгириҳои пайваста истифодаи мақсадноки қитъаҳои замини корамро ба роҳ монда сол то сол ҳосилнокиро афзуда истодаанд. тибқи иттилоъ сарфи назар аз сардиҳои давоми ду рӯзи охир ба амал омада хоҷагидорон кишти баҳориро дар қиёс ба солҳои қаблӣ барвақттар ва босифат ба анҷом расонида ҳосилнокиро низ афзоиш хоҳанд дод. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Муминобод, Ахбор. биёндагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломату сарбаланд бошед.